Салом, бародарон. Як проекти беҳтарин дар канали чӣ гуфтӣ? Инак бо тарзи нав шурӯъ мекунем. Нами чӣ банияи ҳамин бародар мебинем. ина банияша, банияш 3х3, баландии фундаментш 30, паҳноишам 30. мегзарем ба дигари ошёнияи ҳамин наиш вай мешавад. хонаи ҳамин ҷои гандум орд порд мемондагӣ мешавад. ишам 3х3 ай. на инҷа ошхонаша, ошхонаш 4х3 ай. тарзи замонавӣ ай. ина бародаро тамошо кунед. сохтмон маъқул шид. класс ҳаётон набурояд дар канали ҳамин чӣ гуфтӣ. ина бараш ина ақиби бино. даҳ метрай дарозиш. ина бародаро бинед, тамошо кунед. тирезаи ошхонаш тамошо кунед бародаро. забор дароза 420. маҳмад гараҷ 4х3. бания якум комнаташ, дуюм комнаташ дурунош тоза 1.85 ай. баланди фундаментш 45 ай. кухнишаи ишам 4х3.
мераем тарафи ошхонааш. тирези ошхонааш ина 1.20 даҳани дараш. ина ошхонааш 3.80 ба 4.